салом алайкум ба кулли тамошобинон ва бародарони қадрдон. рӯзи ҳамат ба хайру шодӣ боша. Шодӣ рости гап ман ҳамира чӣ хел бигӯм, не дида будам, не мешнохтам, не ягон бор ҳама қа нишонам дода истанд. ҷавонон ҳамҷа ҳама бачаҳо қа диштагин дар ҳамин маърака суҳбат кардан. мега як бачаи оддӣ парастои буд, ҳама хел мақсад, ҳама хел як оча дошта, як духтар. хуб дар бораш мақсадам хелид буд. дусте ка аз комментарам нависта ки акамур маълумот надодӣ. Ман рости гап нашнохтам ҳамин бародарма. хайм қаша фаҳмидем ки гурӯҳи авлод медиада будаю, реп мехондай, фалон хай ҷавоно ҳама мешиносанд. ман ягон вайш нестай, ҷои ягон иродгириш нестай. пуррай одамое ки то ҳозир морам намедонанд, пуррай ки одамое ки устодорам намешиносанд. хайм хел ки ман наидам, рости гап амира ман чӣ кардам, наида будам. гуфтанем худо ҷош ҷаннат шава. ҳами ягон каса ба нияти бад фикр накунем, ҳами нияти нек қати фикр кунем. ҳама вақт мо шоҳиди ӯ дунёда, шоҳиди ҳар як бандаем. касоне ки мешиносандша ба нияти нек гӯянд ки одами хуб буд, одами хуб буд, одами хуб буд. иншоалло ки дар ӯ дунё шоҳид моем. иншоалло ки худованд ҷоша ҷаннат бигардона, ай ҳавзи кавсар сероб бигардона. ва ин ҳами сабаби видео кардани мо чия? ин ҳами бародаро ин ҳами мондан ина картаоша, ина карташа ман мемонам, видеое ки ҳаст нами қакшида мемонам. шумо бибинед касоне ки ҳастанд дар канали ман, бародарое ҳастанд хайрхоҳан, ҳамон модари пири ҳамуда, ака ӯ модарам бигем, ака тамом, ака ӯ модарам миён шиканоди ҷавонмард. ҳамин хеле вақте ки як бача дошта бошӣ, ӯ бачат бандагӣ кана, ӯ дигар ӯ модар ягон бӯи умед нест. рӯи хотири модар, рӯи хотири анаму духтарак ман ҳамин видеоро кардаму ина мондум барои мухлисои худам ки ҷавонмардое ҳастанд. ман медонам дигар ҷавоное ҳастанд ки дар Москва, дар ҳамин душанбешаҳр ҳастанд, гапҳои маро мешнаванд, садои маро мешнаванд, бетараф наместананд, бародарро дастгирӣ мекунанд, карташда пул мепартанд, барое ки модар дуруст пас зиндагиша биёва, ай ғаму ғусаам та адо шуда нарава. рӯи хотири модар, барои дасти дуои модар, ина бародаро ҳамин картара ман мемонам. илтимос дастгирӣ фаромӯш накунед. худованд нигоҳбонтон. ин ҷавонмарге ки ҷавон мурд, худованди бузург хайр кард. марг дар гиребони ҳамон кашолад, дар гардани ҳамон кашолад. намедонем ки чӣ гапай чӣ гап нест. худованд нигоҳбонмон боша, умри дарози ба тавфиқ мон ато кунад. аллоҳу акбар. худо нигоҳбонтон.